ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. изҳороти Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Комиссияҳое ки бо ташаббуси ҳукуматҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳонаи 29 апрели соли 2021 дар минтақаҳои назди сарҳадӣ рух дода таъсис ёфтанд, сабабҳо ва оқибатҳои ҳодисаро муҳокима намуда ба мувофиқа расиданд ки даргириҳои мусаллаҳона қатъ карда шаванд. ҳайати шахсӣ ва техникаи ҳарбӣ ба минтақаҳои ҷойгиршавии доимӣ баргардонида шуда барои роҳ надодан ба ташаннуҷи вазъият чора андешанд. гурӯҳи кории муштараки Тоҷикистону Қирғизистон аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва мақомоти иҷроия барои татбиқи пурраи тадбирҳои пешбинишуда ва фароҳам овардани шароити мувофиқу мӯътадил баҳри раванди музокироти судманд барои ду халқ ва давлати дӯст ташкил карда шавад. вобаста ба ин аз тамоми шаҳрвандони мамлакат эҳтиромона даъват ба амал оварда мешавад ки дар масъалаҳои марзӣ ба ҳар гуна хабарҳои беасосу иғвоангез бовар накарда ба иттилои расмии манбаъҳои боэътимоди мақомоти давлатӣ такя намоянд.